шарҳи пурраи хабарҳо. масъалаҳои мубрами ҳаёту фаъолияти ҷамъияти тоҷикон дар минтақаи Урал дар шароити маҳдудияти давраи пандемияи коронавирус 4 декабр зимни мулоқоти консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург Зафар Саидзода бо гурӯҳи роҳбарону фаъолони диаспораи тоҷик мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. давре ба агентии Ховар аз консулгарии генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург иттилоъ доданд. дар ҷараёни ин мулоқот иштирокдорон ҳамчунин перомуни натиҷаҳои ҳамкориву ҳамдастии ҷамъият бо консулгарии генералӣ ва дигар мақомоти давлатии Тоҷикистон дар мавриди ҳалли масъалаҳои ҳаётӣ ҳалталаб, мубориза бо зуҳуроти ифротгароӣ ва терроризм, дурусту возеҳ фаҳмондани ҷанбаҳои гуногуни сиёсати дохилию хориҷии ҳукумати Тоҷикистон, ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони ҳамватан ба фаъолияти меҳнатӣ дар қаламрави Россия, қонунӣ гардонидани ҳузури онҳо дар ин кишвар ва дигар мавзуоти муҳим мубодилаи афкори муфиду созанда намуданд. намояндаи расмии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ дар Федератсияи Россия Абдусаттор Фатоҳзода ҳозириро бо ифтихорномаю сипосномаи вазири корҳои дохилии Тоҷикистон ва тӯҳфаҳои маънавӣ қадрдонӣ намуд. бо ин ифтихорномаю сипоснома консули генералии ҷумҳурӣ Зафар Саидзода, намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурӣ дар минтақаи Урал Беҳрӯз Холиқов, роҳбарону фаъолони ҷамъияти тоҷикон Абдулло Каримов, Тоҷиддин Турдиев, Орифҷон Бобоев, Хушбахт Бедимоғов, Аҳлиддин ва Алишер Саидовҳо, Яздон Шарифов, Манучеҳ Розиқов, Хусрав Ҷамолов, Фаёзҷон Саидов, Саидалӣ Соҳибов ва Раҳимбек Мунавваров сарфароз гардонида шуданд. бо мақсади таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент сохтмони 405 адад биною иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда, то ин замон 340 адади он мавриди истифода қарор дода шудаанд, хабар медиҳад агентии Ховар. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ якчанд иншооти бунёдшаванда ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷумла бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ва бинои истиқоматӣ дидан намуд. бино ба иттилои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, ҳоло бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри Панҷакент бо маблағгузории корхонаи муштараки Зарафшон аз тарафи пудратчи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди КСМ 278 оғоз гардид ки он дар оғози соли хониши 2021 мавриди истифода қарор дода мешавад. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 иборат аз 3 ошона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, инчунин таҷҳизоту шароити мусоиди таълиму тарбия барои 804 нафар хонандагон дар 2 баст бунёд мегардад. бунёди бинои 9 ошонаи истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Румӣ ва бинои истиқоматӣ иборат аз 72 ҳуҷра воқеъ дар кӯчаи Фирдавсӣ низ бо маром идома дорад. корҳои сохтмонии биноҳои истиқоматӣ аз тарафи соҳибкорони ватанӣ бо тарҳу намуди замонавӣ ҷараён доранд. дар мавсими сабзазоркунии солҳои 2020-2021 дар шаҳри Турсунзода барои шинонидани гулҳои садбарг ва дигар бутагулҳои ороишӣ, инчунин ташкили гулгаштҳо дар шоҳроҳ ва ҳудуди шаҳр омода намудани беш аз 314,700 бехгул ва қаламчаҳо ба нақша гирифта шудааст. ҳоло ҷиҳати татбиқи қарори раиси шаҳри Турсунзода дар бораи гузарондани маъракаи умумишаҳрӣ, кабудизоркунӣ ва ободонӣ дар шаҳри Турсунзода дар давраи солҳои 2020-2021 мавсими омода кардани қаламчаи гули садбарг амалӣ шуда истодааст. барои тибқи талаботи аграрӣ, буридани гулҳо ва омода кардани қаламча, мутахассисони шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода дар байни намояндагони корхонаву ташкилот, муассисаву хоҷагиҳои шаҳр корҳои фаҳмондадиҳӣ доир намуда, барои дуруст амалӣ намудани усулҳои маъмули парвариш ва афзун намудани гули садбарг тариқи қаламча тавсияҳо пешниҳод намуданд. шумораи ҳолатҳои тасдиқшудаи сироятёбӣ аз коронавирус дар ҷаҳон аз 65 миллион зиёд шудааст, хабар медиҳад агентии Ховар бо истинод ба маълумоти субҳи 4 декабр интишордодаи Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ. мутобиқи хабари он, дар ҷаҳон COVID-19 дар вуҷуди 65 миллиону 48 ҳазору 192 нафар сабт шудааст. маҷмӯан аз оғози пандемия беш аз 1,5 миллион нафар беморон фавтида, 41 миллиону 705 ҳазору 9 тан шифо ёфтанд. ایالات متحده از روی مقدار سیرایت‌یابی در صف پیش است زیاده است 14 میلیون. هندوستان با 9.5 میلیون حالت آشکار شده در جای دوم و برزیلیا در جای سوم میباشند.